Ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи лаҳзати хони диёр. Инак барномаро аз Ванҷи Пурганҷ пешкаши шумо мегардонем. Меҳмони имрӯзаи мо муаллимаи азиз Бошиева Ҳаво. Бошиева Ҳаво. Зиндагӣ худ ҳама ҳавас аст, ба номи мегӯянд, яъне меҳрубонӣ аст. Мо имрӯз меҳмони диёри Ванҷ ҳастем. Хушбахтона меҳрубонии шумо. Пайғоми хушӣ лаҳзаи дидор салом аст, дебочаи зебандаи гуфтор салом аст. Оғоз шавад сулҳу салоҳ аз нафаси ӯ, ҳар лаҳзаи дидори сазовор салом аст. Хуш омадед меҳмонони гиромиқадр ба ин ноҳияи Ванҷи Пурганҷи мо. Саломат бошед. Ванҷ дар алов ба чӣ дар мегиронад? Ба гӯгир. Гӯгир, хай биё, агани гӯгирда. Гӯгир дар дастат гирифтагӣ ҳастӣ? Дар шаҳри Душанбе бисёртар дар болои писта ман ҳамин мегӯм, ки имрӯз дигар бисёриҳо бо гӯгирд алов дар намегиронанд. Зажигалка гуфтанӣ вай буромадагӣ аст, ҳамунам хатарнок аст. Шумо чӣ нигоҳ доред ба ин? Нигоҳ кунем гӯгира чӣ хел мезанӣ? Метавонӣ гирифтан? Метавониста бида. Ай, дар назари шумо ана чӣ хел шуд? Ҷои мери пучоқи чормағз аст. Чӣ ба дар дури дедони шумо пучоқи чормағз? Барои ҳамин тарафҳои мо чор тараф чормағз ай. Чӣ ба ванҷӣ чӣ гӯем ина? Ин мо ба ванҷӣ кавлез мегӯем. Ин ҳама кавлез. Дар давраҳои қадим биёи мо ҳамин кавлез қатӣ хӯрокро ба ҳамин мекашиданд дар биғовиён. Ягон донаша агар монед хамайлак. Не, як донаша мемонам. Як донаша мондан дар кор. Чунки ташаккур. Каме намак меандозем. Беҳтарин. Лаблабуна меандозем. Хоб. Бохтар гуфт, ҳамихе гуфт. Не, картошкаҳои замини худмон. Мо як тон картошка гирифтем. Раҳмат бобо, дар фикри ҳамин будем ин сол якҷо картошка мегирем. Мана марҳамат, меҳнат шараф аст. Ина вақте ки мо нонро мегирем дар табақ, мо табақи чӯбӣ мегирем, дар табақ реза мекунем. Хоб, и помидор аз помидор аз вақте ки хӯрокро бардоштем, помидор набошам. Ҳозир мо дар он ҷое расидем, ки табақро дар байн мегузорем, нон нонро мегирем, нонро ду пора мекунем. Пора мекунем. Ҳамин фатирам истифода мебаранд ё не? Фатира хеле ки дар шаҳри Душанбе истифода баранд, худ дар ноҳияи Ванҷи мо фатира дар лӯбиё истифода намебаранд. Фақат нони дегдонӣ истифода мебаранд. Баъд ҳамин хел боби калони мо мегӯянд, ки нонро ду пора мекунанд. Ана ин хел аз байнаш аз байн ду пора мекунанд, барои ин оба мекаша. Дар рафти барнома як ваи дигар овардед, барои ман бисёр хуш омад. Пеш дар ҳақ модару серфарзанд буданд мегуфтанд, шаш фарзанд ба вой расондум гуфтед. Дуруст фаҳмидам ман? Дуруст. Ман модари шаш фарзанд, панҷ духтар, шукрона як писар. Ки хӯроки мо омода шуд, лӯбиё шӯрбо. Ман метавонам табақро биёрам? Беҳтарин лаҳза аст. Инак бинандагони азиз, хӯроки лӯбиё шӯрбо аз Ванҷи Пурганҷ омода карданд муаллимаи азиз, ки ин хӯроки миллӣ аст. Ҳар он маҳсулоте ки мо истифода бурдем аз аввали намоиши шумо ҳамаи витаминҳоро дорост дидед ва метавонед дар хонадон истифода бурда барои яъне будани витамини зиёд, саломатии фарзандо хурду калон истеъмол кунанд. Ана чуноне ки лаблабуя биде чӣ хел пухта аст, саб сурх. Гӯштоша дастӣ боша кай мебардори ҷои асосиш? Гӯштоша ҳозир ай болош сағароша инаро ай боло меандозем. Аз тағунора ҷойгир мекунем. Биёед инҷа, инҷа мегузорем. Инҷа мегузорем. Ина мо болоша помидор мечинем. Помидор. Хоб, ҳолати беҳтарин хӯрок омода шуд, лӯбиё шӯрбо. Ҳозир мо помидорро мечинем. Помидорро ҷобаҷо мекунанд. Хоб, Ҳолате ки хӯроки омода карда тайёр, мана қаламфурҳоро мегузорем. Сурх фарқ надорад, зард. Меравем ба сари дастархон. Дар шумо намегиред, яъне ҳар як оила бояд ҳар рӯз чӣ хел хӯрок тайёр кунад ба фикри шумо? Оила бояд ҳар рӯз хӯрокҳои гуногун тайёр кунад. Мисол, мо имрӯз зулёшӯбия тайёр кардем, пагаҳ бояд мастова тайёр кунем. Ҳамин хел хӯрокҳои тамом кунем, ки дар дарони онҳо ҳамин витаминҳои гуногун бошанд барои ғизои солим. Саломат бошед, саломат бошед. Яъне дар тӯли ҳафта хӯрокҳо бояд шумо номбар карда метавонед хӯрокҳои миллиро. Дар диёри шумо аз субҳ чӣ хеле ки дар барнома гуфте ширчой бо чӣ, бо шир бо чӣ мешавад? Ман хӯрдан гирам. Мешавад ширҷӯш мешавад, ширкаду мешавад, қурутоб мешавад, хӯрокҳои милли мо тухм пиёва мешавад. Ино аз ошпалов хӯрокҳои милли мо. Оштупа. Оштупа. Оши боқилоги қатӣ, оши нахати қатӣ, оштупа. Оҳо, вай чӣ хӯрокҳои биринҷӣ чӣ мешавад? Мастова мешавад? Мастова мешавад, ширбиринҷ мешавад, ошпалов. Оҳо, ташаккури зиёд. Инак дар даври номбар кардани хӯрокҳо ҳамаи шумо азизон тамошобинони азиз ба диққат бошед, ки меҳрубонӣ аст. Ман аллакай аз ин лаҳза истода бурда. Мухлисони барномаи лаҳзати хони диёр, расидем ба он ҷое ки бо шумо хайри хуш кунем, вале дар рӯзҳои наздик боз дар Бадахшону Зарафшону Ҳисору Шодмону Хатлон мову шумо боз вомехӯрем. Хайр, то дидани дидор.